Сайидмукаррам Абдулқодирзода раиси Шӯрои уламои Тоҷикистон гуфт ки дар асоси моҳшумории исломӣ Иди Қурбон имсол ба рӯзи 20 июл рост меояд. Имрӯз дар тамоми олами ислом рӯзи якуми моҳи зулҳиҷҷа аст. Агар имрӯз якуми зулҳиҷҷа аст, пас ҳатман рӯзи 20 июл рӯзи Иди Қурбон аст, гуфт муфтии Тоҷикистон. Соли гузашта Иди Қурбон дар Тоҷикистон ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус бидуни намози дастаҷамона баргузор шуда буд. Барои баргузори намози дастаҷамона дар Иди Рамазон дар 13 моҳи майи имсол мақомот иҷозат дода буданд. Он замон мақомот мегуфтанд ки дар кишвар коронавирус нест, вале ҳоло ба гуфтаи сокинон ва мақомот сироят ба коронавирус дар кишвар афзоиш ёфта истодааст. Сайидмукаррам Абдулқодирзода раиси Шӯрои уламои Тоҷикистон дар суҳбат ба озодӣ гуфтааст ки барои баргузори намози дастаҷамъи Иди Қурбон мунтазири тавсияи ситоди муқобила бо коронавирус ҳастанд. ҳоло ягона қароре нест, бо риояи қоидаҳои беҳдоштиву фосилавии иҷтимоӣ ва риояи таъкидҳои вазорати тандурустӣ дар масҷидҳо намозҳо баргузор шуда истодааст. ҳоло дар бораи баргузори Иди Қурбон аз вазорат хабаре дастрас накардаем. мабодо худое накарда агар вазорати тандурустӣ гӯяд ки хатар аст ва дастаҷамона баргузор накунед, мо ҳамчун мусалмон гуфтаи мутахассиси соҳаро ба назар мегирем. дар дини мо ҳама гуфта шудааст ки шумо ба гуфтаи мутахассиси соҳа амал кунед, гуфт ӯ.